пеш дро бобӣ. Майлиш охи, майлиш. Буҷи мохи ҳаракат кун. Қадар срестому мекунӣ, яке биғалтум бимонум чӣ? Намеғалти бобӣ, ҳаракат ку буфро, и қисус мефро. Хонакай, ин ҳамин даст қапаком, хонакай. О куҷо рафтесем охи, куҷо мерем? Куҷо мерем не бобиҷон, куҷо мерӣ? Куҷо мерӣ? Ман не, худат бобӣ. Ва, ман мерам. Хода. Ҳози мерем? Худам тоқа? Ҳохи. Ҳози мерем ӯ халтаи карчика пиёз биёрад оно бутум ту бобӣ. Бурой ҳози ҳамин бозор мери ку, ҳамин пакетҳоям ранги ҳама хитоё худшон шида. Хони мира ҳамия ки мекана. Ана ки бобиҷон рафта ай бозор карчика пиёз харида биёр. Бурой обед авқот кунам. Хел хунукая. Ой, автомам садқашам. Я мерои богашт медро, я мерои богашт медро. Хунукая. Вале ҳаво гарм шуд, ба мерам охи. Охи ҳаво баъди обед гарм мешу бобӣ. Бахмон обед чӣ мехӯрем ҳечи надоре. Э духтар, ту ин хунукии ҳаворо би ту инсоф дорӣ ё ки надорӣ? Дар ин хеле хунукӣ одам саг айдар берун намекунӣ, э? Э бобӣ ту аҷоиб будӣ. Сагу чо мекунӣ? Худу тоқа бура. Хай, охи ин марам вақти хоб намебара. Ман ҳамон давраи ҷавоним гузаштагиро пеши назар меорам, давраи хушӣ, хурсандӣ, давраи интерес нирада. Ҳам вақти хоб мебара. Ин худат дар рӯи замин ай ҳама чиро чӣ ай ҳама дӯст доштаат ина чӣ ай? Ай ҳама чӣ дӯст доштам? Аку ба ай ҳама чӣ дӯст доштам ҳама гӯсфандом ай. Гӯсфандому беҳад дӯст медорам. Дидӣ, дидӣ Тупланг ҷон. Ту як чизе дорӣ ки машғулгӣ ай. Машғулгӣ ай, машғулгӣ. Дорӣ ки дӯст медорӣ. Анаку мин баъд шумо вақте ки хоб набурд ҳамин ба пушт бизану гӯсфандото пеши назар биёр. Хиёл кун ки гӯсфандот дар гирду чиридес яъне круп круп карда, ай круп пасти даҳани ва ё гӯшот роҳат кардес ай. Ана гӯсфандот ба бу гуфтес яъне анамит дар гӯшот садошон омадес ай роҳат карда, амит овозашонро гӯш карда, гӯш карда. Ана гӯсфандакҳои сердум ба ҳақ ба пеши давида рафтес ям барчакҳои қафои очишон ҳамит пеши назар биёр, хиёл кун, хиёл кун, ҳамит хавд мебара. Ҳам хеле хиёл кунам хов мебара. Албатта. Ҳам хеле хиёл кунам ба хов мебара охи. Албатта хов мебара. Ина мисол вақте ки маро хов намебара, ман аку чӣ дидам дар ҷавонӣ? Ман иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ. Ҳамин вақте ки хов набурд Тупланг ҷон, фашистҳоро пеши назар меорам. Фашистҳоро? Ҳа. Фашистҳоро пеши назар меорам. Ана бо яроқҳояшонро пеши назар меорам. Мана овози автоматҳошон дар назарам сози овози дутор меояд. Овози автомат? Ҳа. Ана овози тиру тӯпшон бошад дар назарам овози доира. Ана митад ба худам музика сохта гӯш карда, бо овози тиру туфанг музика сохта гӯш кардан мегирам. Ӯ яки фашистҳо ҳуҷум карда омадес яъне ҳуҷум карда бо гирехтес ян бояд дар назарам рақс метовад. Ҳа ки ура мегам ваши? Ӯ хор хондесем. Анам хеле метов дар назарам ҳамин ки хов мерам. Сар мехезум. Ту метонисти охи. Ягон фашист дар территория нест. Ман наметонам дар амир охи. Ман ами чӣ мохи барам хиёл куда? Ани бир гӯсфандо ту хиёл кун. Биёрам хиёл кунам ки гӯсфандом. Хиёл куда хӯрам, а? Хиёл карда хӯра. Гӯсфандоро пеши назарат биёр. Бо қишқорое ки вонӣ кардагии ку дунбоашонро ба рӯи замин каша карда мераванд. Ва ё дар гирду чарх задосия. Э во! Э мо бояд гӯсфандомо овтей мебурдуме. Овтешону Туплангай! Шав пеши назарат биёр, ховут мебара. Ҳа, Туплангай, ховум намебарӣ? Чӣ, ба мара хов мебара. Вале биковум бисёр чизо меовум. Ҳа, наврӯиде, наврӯиде. Аҳ, ира ит бӯи хуш доштаю тамом шида. Аҳ наврӯиде ҳамиам инсоф шид, ҳамиам тамиз шид. Ҳа биё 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 бас кне. Биё моне. Биё моне. Биё. Ту бача тиҷа. Биё моне. Ҳашт мешину боша ҳами қити мезиду. Биши? Чӣ қадар ҷанҷол кардам даси тамсози ма аламзидаӣ? Шаби дроз ховуд набра. Ба аламзида набеши. Ин верои ма духиҳои калон калони хушрӯро мехаранд, худшон тоқ мезананд, ба ма қитиҳои холишонро мебинум, мара аламам намекунад. И духи нестай. И огнетушители мошина даф мезуд. Во! Э, Боби. Чӣ? Ту мара чӣ маслиҳат додӣ? Маслиҳат додум ки шумо ки хов набурд, гӯспандото пеши назар биёр. Пеши назар биёр, фикр ку? Фикр ку? Ба ховуд мебара. Ховуд мебара. Ала. Ала ки мо гуфтӣ ки ту кардум. Кардӣ? Ҳо. Қандото бизан. Чанд соат ховуд бурд? Ягон соат ховуд набурд. Вой! Қариби авсири нами як соате ки хов мебурд ку, ғино мебурд. Ҳамурам набурд. Вой, бача, очуа? Ҳамун гуфтагӣ тара кардам, рафтам ҳамин ту дари ҷога. Хоб. Ҳамин та фикр кардам ҳамун гӯсфандома. Ҳа. Ай абетӣ гуфтам аку аввал чарондум исусу мечарам ба. Ҳа. Хай шикамакошон сер шид. Омадан ин ови чашма ай новако ов хӯрдан, ов ай қуртақшон мегзирам мета ов меги. А, дидӣ? Ов хӯрдан шикамакошон дам шид. Ба хай хай кардам, бео чарондум бега шид овардам хона. Ҳа. Аввал даровардам шону, баъд даромадуму ба як акаму фикр гуфтам дар хиёлум аку. Дар хиёлум фикр кидестам аку. А дар хиёлат фикр кидестам ки агар яке мобода ҳами гӯсфандома бозор бибарам. Аҳ. Ба гирифтам дар хиёлум бозор бурдам. Бурдӣ? Бозор бурдам. Гӯсфандоро ҳамашо нарх кардам, ай ҳар ҷо ҳар ҷо одамо омадан ҳамашо додам, ҳами айдай дири бозор. Фурӯхтӣ ҳамаша? Фурӯхтам ҳамаша. Дар хиёлут? Дар хиёлум ҳамаша. Қандото бизан. Бача. Ҳамаша дар хиёлум фурӯхтам. Беру барондум. Ҳам дар хиёлум рафта сайда ки чири дидум. Чӣ ном дора? Вай инаи ҳа ҳа. Инаи вай мекунанд ку далол далол. Аҳо далоло далоли бозор. Яке ҳамун далолое ки ҳамун моли майдонси ҳамонро дидум. Ҳа. Ҳамин салом алейкум ана тупаланг гуфт ту молоро арзон фурӯхтӣ, гӯсфандоро арзон фурӯхтӣ. Ана дар хиёлам ҳамун гӯсфандоро арзон фурӯхтӣ гуфта ки дига ҳамин қадар фикр дорам қариби ҳама ҳавсари хиёл кесам ҳамин қадар зиқ шидам ки вой гӯсфандом э вой чу гӯсфандом арзон фурӯхтам. Ба ҳамин арзон фурӯхтум гуфта то сарир хов набурд. Хов набурд. Ай тупалангей тупалангида. О ҳамин ти ки арзон фурӯш будӣ меовардӣ ядатша худам бихарам. Е?